Дуруд ватан ва дуруд ҳамватан. Умедворам, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Дӯстои азизам, манзарат шав аст, торик аст, не ки ба ҳар ҳол бигем, ки ҳамроҳи шумо будана камтарак муҳим медонам. Дӯстои азизам, кадоме ки моро мебина баъд аз ӯ имрӯз ё пага ё саҳарӣ ё баъд аз обед ё пагаи дигар, рӯзи дига, фарқ надорад, метавонед, ки фикру назартона баъд дар ҳамин мавзӯъ зери коммент нависен. Ҳамватанои азизи бениҳоят гиромӣ ва олиқадр, муҳоҷирои афғон, яъне ки имрӯза суҳбати мо дар масъалаи муҳоҷири афғон аст. Ин шаб рӯзҳо бисёр сару садоҳо дар шабакаҳои маҷозӣ, яъне Фейсбук, Ютуб ва ғайра ҷойҳо баромада истодааст, ки яъне тоҷикистониҳо, яъне сарбоз ё афсар ё полиси Тоҷикистон онҳоро бе ягон асос, гӯем, депорт карда истоданд ва чизи дигаре, ки барои онҳо ҳаққи сухан ё ин ки ҳаққи даъво кардан надода истоданд. Ҳатто ки як навори дигар ҳам дидем, вақте ки шаҳрванди Ҷумҳурии Афғонистон, яъне меҳмон дар ватани мо, гӯем, кор ва фаъолият мекунад, барои пурсидан, ки ман иқома дорам ва ҳуҷҷат дорам, чаро мара депорт мекунед, ва лату кӯб ҳам шидааст, яъне аз тарафи полиси ё ки бигӯем, ки амнияти Тоҷикистон. Аҷиб. Ва чизи дигар и ҳаст, ки дуюмин чизе, ки дар ҳолати депорт кардан барои як шаҳрванд ё ки барои як инсон, яъне ки як ҳамсоя, як шаҳрванди ҳамсоя кишвари мо, ҳаққи гирифтани ҳатто ки чизҳои хонаи худ ё ин ки либос ё пул, и ҳақ ҳам барои ӯ, бигӯем, ки Тоҷикистон надодааст барои, гӯем, ки ин шаҳрвандои Афғонистон. Дар уҷа кӯдак ҳаст, кампирам ҳаст ва ёшам ҳаст, яъне ки гуногун, гӯем, иштибоҳ намекунем. Ва чӣ кор кардааст инҷа ҷонвора? Балониш кафидааст. Ҳамин хел, гӯем, ҳодисаҳо рӯ дода истодааст дар ватани мо. Яъне ки ман ба ин чӣ гуфтанӣ ҳастам ин суханам? Бибинед, дӯстои азизам, агар ки гарчанд ӯ кӣ ҳаст, кӣ нест, муҳим нест, яъне ки шаҳрванди киҷо ҳаст ӯ инсон, аммо як инсон бояд ҳаққи сухан дошта бошад. Як инсон ҳамчун як инсон бояд ҳаққе дошта бошад, ки ӯ инсон гап занад ё ин ки ҳақ дошта бошад, ки либоси худша бигирад. Ин чиро нишон метаҳад? Нишонаи чи аст? Яъне амнияти Тоҷикистони мо, он инсонҳое, ки имшабу рӯз дар амният кор мекунанд, воқеанам аз мурда кафан мегиранд, мурдара бекафан гур мекунанд, то ки ӯ кафана бурда дар заношон хиштаки эзор дузанд аз ӯ кафан. То ҳамин дараҷа намедонам, ино чӣ инсон ҳастанд аслан, ино чӣ инсон ҳастанд, мара ақлм намегирад. Фарз кардем, депорт бояд дар даст як аснод дошта бошад, сабаб дошта бошад. Як инсон аз кишвар берун мекунед, яъне ӯ инсон қонунҳои кишвари тура вайрон мекунад, ана, гӯем, ӯ инсон ҷиноят мекунад. Дар уҷа як кампира ҳолате, ки либосҳои ӯро гирифтан иҷозат наметаҳад ин ватани мо, яъне ин амнияти мо. Дар роҳи рост як ҳамсоя кишвара, як ҳамсояи моро, яъне худмо хафа карда истодем, ки онҳо худошон кор мекарданд, худошон луқмаи худшонро пайдо мекарданд, налог медоданд, дар Тоҷикистон квартира пулӣ медоданд, зиндагӣ мекарданд. Аммо инора гирифта дода истодааст. Дар инҷа ман ин сабаба чӣ мебинам? Чаро ин кора карда истодааст? Сабаб як чиз аст. Ултиматуми имрӯза ҳукумати Афғонистон дар Тоҷикистон ҳаст. Яъне хати хабарҳоро шумо хонде, на? Афғонистон амниятша ё ки бигем ки ҳарбиша наздик ба сарҳади Тоҷикистон карда истодааст ва ғайраҳо ва ғайраҳо. Фаҳмидесте, на? Ва ӯ ултиматум мондагӣ ҳастанд, шаҳрвандои моро баргардон. Имомалӣ барои худаш ё барои бехатарии зану фарзанду очашу оташу кӯдакошу барои ино ягон чиза жилет намекунад. Бибин, савол ба Имомалӣ Раҳмон. Имомалӣ Раҳмон, худат, занат, модарат агар зинда мебуд, хай модарат нест, занат, кӯдакот, Озода, Тахмина, Рухшона, Парвина, ҳама касат. Фарз кардем фардо гирехтен Афғонистон ё Хитой ё ки як ҷои дигар. Ин чиз мешавад, ин чиз дар тақдири шумо ҳаст, ин чиз бидагӣ ҳаст ва фақат рӯзу соат шуд расаи чиз мешавад. Шояд ӯ рӯз ту набошӣ, Эмомалӣ Раҳмон, яъне ки он рӯз шояд ту нестӣ дар ин дунё. Аммо представить ки мисли ҳамин рӯза паступкаи ту бар ин паступка карда азизамора ба Тоҷикистон баргардонад, Рустама баргардонанд битанд ва ғайраҳоро баргардонанд. Дар ҳолати байналмилалда ки шумо нолиш кардед ва ҳамун мардуми Афғонистоне ки шумо гардондед, ҳамаш видео мекунанд ки хуб кард, ту ҳам мара баргардонда будӣ, ман ҳуҷҷат доштам, аснод доштам, ман зиндагӣ мекардам, аммо ту мара овардӣ дар инҷа супоридӣ. Худат ҳамин ҳолата, ҳамин ҳодисара Эмомалӣ Раҳмон чӣ баҳо метӣ? Фарзандои тура баргардонанд битанд, ки шумо гирехтагӣ ҳастен, шумо факт аснод дорен, дуздӣ кардагиен, дар дасти халқ бизанен. Агар халқ шумо қатъӣ бигем ки по полной программа процедура мегзаронад, яъне ҳукумати навам ҳамчунон ба шумо ҳам хел процедура мегзаронад ва шумо ҷонтон аниқ дар хатар мешавад. Шуморо баргардона бита. Шумо чӣ хел тасаввур мекунед ҳамин чиза худтон? Чаро шумо ин чиза дар сари як зан, як модар, як кӯдак ки ба наздикӣ дар оҷа як масҷида кафондан ва ғайра, ҷои ноором ҳаст, ҳоли ҳукумати нав, яъне пояҳои худа бигем мустаҳкам гузоштагӣ нест, ҳоли гуногун талошҳо ҳаст дар ӯ дохил, гуногун гурӯҳҳо ҳастанд, гуногун инсонҳое ҳастанд ки мехоҳанд шикаст битиҳанд як чиза. Чаро дар ҳамон ҷои бехатар ҳоле ту як кӯдака, як тифла, як модара баргардонда равон мекунӣ? Ин аз рӯи кадом адолат ва кадом инсоф ҳаст ҳамин чиз? Фарз кардем ӯ шаҳрванди Афғонистон ҳеҷ вақт намехоҳад ки садсолаҳо дар Тоҷикистон беста. Бале, имрӯз шароит маҷбур кардааст ҳамун модара ё ҳамун кӯдака ё ҳамун бародара шароит маҷбур кардааст ки то ки як муддат дар як бехатарӣ беста. Яъне ки Тоҷикистон Ҳамун инсонҳо ҳамчун як ҷои бехатар интихоб кардаги аст, ки намедонад, ки Тоҷикистон аз Афғонистон да хатари зиёд дорад дар ҷони ҳар як инсон. Барое ки ту бар ин беақл, ту бар ин бесавод, ту бар ин бемафкура дар ӯ ҳукумат раҳбар ҳастӣ. Ва ба кадом инсоф, адолат ту имрӯз ин чизоро раво дидистӣ? Аз бигем ки чизи толиб тарсида истодӣ, аз ӯ тараф мегӯянд ки давай равон ки шаҳрвандора иҷа. Эмомалӣ тамоми гандагии рӯи дунёро дар ҳаққи тоҷик, афғон, туристое бигем ки Аврупо ва Амрико ва тамоми ҳамин башарият тамоми гандагиро кардем. Аммо як камтаракак хубӣ ба як инсони мусибатзада, ба як инсоне ки ноором дар Афғонистон мисол омад Тоҷикистон, як камтарак хубӣ чӣ гандагӣ дошт, ки ҳам хубиро ту накардӣ? Як адолат. Майли депорт кардӣ, майли. Майли хусумат доштӣ, бадбинӣ доштӣ, намедонам, ҳар чизе ки доштӣ. Хоб фарз кардем доштӣ. Хоб доштӣ. Аммо гирифтани либос ва турсики ӯра шумо чӣ кор мекарден кӯдакора турсикша? Ки иҷозат надоден ҳамун кӯдако либосҳошона бигирад, ҳамун модар либосҳоша бигирад. Як инсон аз як инсон иҷора гирифтагӣ аст, мисол квартира, яъне барои супоридани хонаи ӯ, чизҳои ӯ, гӯем. Ин чӣ ахмақӣ аст, ки як инсон хай майли тоҷик я тоҷикистонира ку мебарӣ говсуд мекунӣ, беадолатона суд мекунӣ, дари баста суд мекунӣ. Ҳамаи чӣ ҳозир муҳри махфии давлатӣ гирифтааст. Хиёнат ба давлат, намедонам ин чӣ давлат аст, ин чӣ намуд давлат аст, ки ахса задан хиёнат ба ин давлат бошад, ё камбудира гуфтан хиёнат ба ин давлат бошад. Фарз кардем майли, ин тарафшам қабул, майли ту далбаёб ку ҳамин чизҳоро хиёнат намедонам дигар чизҳо медонӣ. Аммо ин мардуми Афғонистон чӣ хиёнат ба ин давлат карданд? Як инсоне ки омадааст, кор фаъолият дорад, ӯ ҳам тоҷик аст, ӯ ҳам форс аст. Ту падарналат ба худо, ту ку кирми башарият шидӣ, ки башарията хӯрда ку сарша нобуд кардӣ. Ту бар ин инсонҳои ҳайвони далбаёби беақл. Медонӣ амира? Имрӯз пага конфронс мешава, худо хоҳа, как раз масъалаи темаи анами чизҳои греза ва беженсо мешавад. Ин наворо ҳамаш ба дасти анами башарият мезанад. Темаи Украина мешава, албатта Афғонистонам мешава. Хуб бинем. Ӯ келинора роӣ ки ҳатман келиноам биёянд барои спасат кардани сиёсати ҳароми ту иҷа биёянд як бор. Ба худо шумо чӣ кирми башарият шидем, ки тамоми башарият даку зиёнтон расид шумора. Паданалат ахмақ, и давлатдорӣ нест, и сиёсат нест. Ба умеди авлоди худат, ба умеди фарзанди худат фарзанди касат қатл кунӣ, ба умеди модари худат модари каса азият битӣ. И сиёсат нест, Эмомалӣ Раҳмон. И оқибаташ ҷазир мешавад. Гитлерам ба зулм сиёсат кард, натонист. Сталинам ба зулм сиёсат кард, натонист. Ва имрӯз Путинтам ба зулм сиёсат кард Ва иам наметавонад, ту ҳам наметавонӣ. Ба зулм сиёсат намешавад. Ин чиз ахмақтарин чизе аст, ки инсоне фикр мекунад, ки ман ба зулм ба сари мардум сиёсат мекунам. Аммо ояндаи фарзандота фикр ки, ояндаи наберота фикр ки, пулам спасад намекуна ӯра. Бовар ки инсоное ҳаст, ки агар тамоми зиндагиша гарав монда ёфта, кори кардагиша дар ҳаққи фарзандои ту, кори кардагиша дар ҳаққи гуфти ҳамун гапо наберои ту накуна ку. Яъне ин мардума медонӣ, мардуми форс ин мисли як мори печон аст. Мори печоне ки як таша киштӣ, деюмаш агар кунҷи дунё бирай қафод рафта мегазад. Аммо Эмомалӣ Раҳмон ман қадар мегӯм, ки Худованд оқибатта ба хайр кунад. Бовар кун, Худованд оқибати ку авлоди тура ба хайр кунад. Нафс инсона азият медодагӣ нафс аст. Айнан тура хокта ба бод мебохтагӣ ин нафси ту аст. Ин нафси ту аст. Ту на танҳо душман барои худат халқи Тоҷикистона карда истодӣ, ту балки душман ба худат тамоми форса карда истодӣ, ки вақте ки рӯзи ӯо яъне занҷир ки шикаста мешавад, пас дон ки Эмомалӣ Раҳмон, пас дон ки ҳолат чӣ мешавад ва ҳоли фард дигар дар уҷа мардум, миллат, халқ, башарият ку сартирават намекунад. Иш ганда буд, иш хуб буд, ина иш намедонам, иш камтарак соз буд. Дигар уҷа дигар шумо яшики себ нестен кирмзадагитона сартировка кунанд. Уҷа дигар рост гуфт ки ҳамун гапо созу носозат месаррубкада рост мешен дигар. Уҷа мясаррубкада рост мешен дигар. Фарқ надорад дигар. Ҳамин авлоди таст, туда кор кардагӣ аст. Ба умеди ин ахмақии ту шида, приказои ту шида, унау чорта амният да кор мекардагӣ ахмақи дига, уно соли 92-ра фаромӯш кардагианд. Соли 92-ам амният, полис и қадар зулм дар сари миллат ва мардум намекард. Не ки ӯ рӯз мо дида будем, ки вақти мардум қиём кард, полис либосша кашида кунлич гирехтагӣ буд. Не ки ҳамин қадар инсоное ки қатл кардан ва зарар расондан мардум, ё ки аз ин тараф ё аз тарафи дигар ки зарар расондан, аксари янами зарардидаҳо амниятиҳо буданд. Аксараш 90%-аш агар бигем ки ин амниятӣ буд, мо хато намекунем. Зарардидаҳо яъне инсоне ки либоси полис пӯшида ба рус хизмат мекард, айна ана ҳамиҳо азият дидан. Барои ҳамо Эмомалӣ Раҳмон гуфти ҳамун гапо поз нашиданда поз нашид. Не ки ҳолиам шояд ягон шанс дошта бошӣ. Шанс ҳами аст. Мардак вори ватана тасмим карда, хитта тасмим кардан. Дар инҷа шояд миллат ку фикр кунад. Ман гарант шида метавонам. Дар иҷа ман гарант шида метавонам. Байни миллат, байни саломатии худат ман гарант шида метавонам. Ман боварӣ дорам, мардуми азиз, ва мо сари як масъала меоем, ки то ки шуморо дохил уна месарубка надроем. Ва агар ки не не бугӯй ку давом додан бигем Эмомалӣ, она синсискай давом бите. Биза афғонора депортатсия ка, Биза тоҷикора зиндон ки, бикаш, дарбадар ки, сир ки. То тавоноӣ дорӣ ҳами кора ки. Баконаске қафо нагард. Ко баъд рӯз гуфти ҳаму гапо навбат ба дасти миллат расид. Баъд мебинем ки рӯз баъд чӣ корат мекунад. Боқӣ саломат сарбаланд бошӣ. Игии хурдестӣ оқибат на танҳо тура, балки тамоми авлод ва гирди атрофта тамоми авлодча. Агар ҳами аҳолии Тоҷикистон аз ҳами 10 миллион боз баргашта ба 5 миллионам бирасаку, и мардам и азият дида, и ҷабр дида, и инсоное ки фарзандошон дар хориҷ хок шиданд, и инсоное ки фарзандошон дар даруни зиндонҳо кишта шиданд, и инсоно ку шуморо зинда намемонад дар ин дунё. Ира фаромӯш накунед. Инами мардам, инами халқи Тоҷикистон бовар кунед, агар ман гуфта истодам, ман ин мардума табиатча хуб омӯхтагӣ ҳастам психологически, бале ҳозир хомӯшанд. Ё ранги вулкананд, агар як бикафанд мекафа, ҳамун рӯз мешавад. Аҳолии Тоҷикистон аз 10 миллион гашта ба 5 миллион бираса ку, 5 миллион агар дар ҷиноят агар даст дошта боша, ин мардум нобуд мекунад. Ира ман барои шумо ку гарантитон метам. Боқӣ давом те зулмон астнске бикаш мардума. Чанқа метонӣ, чанқа метонӣ, 30 сол киштӣ, и тараф умрат ку онангни амиға монд. Анак ку иса мардум наздик шидестай. Бамеди фарзандати, бамеди амун инсонои фурӯхташидааст ки барои пул қатл мекунад, фарзандтира спасад мекунанд. Бики даканса, бики то ҳамун рӯза. Баъд ӯ рӯз дигар нолиш, дод, вой, наберам, бачам, гудакам, и чизора дигар Аллоҳу акбар фаромӯш кун. На танҳо тоҷикистониҳо, балки анамо инсоное ки намо афғонистоние ки инами зулморо дар сараш кардӣ, балки фарзандои ӯ аз пайи шумо мешаванд, аз пайи нами амният мешавад. Ҳар як инсоне ки амният аст шум мебинад. Ма аз тани тамоми мардуми Тоҷикистон, тоҷикистоне ки инсонҳои солим, инсонҳое ки воқеан тоҷики тоҷикистонӣ аст, инсоне ки бигем сифати инсонӣ доранд дар Тоҷикистон, аз тамоми ҳамин мардум, аз номаш, аз ҳамин инсонҳое ки бигем имрӯз азият дидан аз дасти ин золимҳо, ман бовар ки узри хидмат мехоҳам. Мо мардуми Тоҷикистон ӯ шумо хаёл мекардагӣ инсонҳо нестем. Мо мардуми Тоҷикистонам имрӯз заложники як гурӯҳ террористе ки қотил Тоҷикистона ғасб карда 30 сол мешава, ба зури тиру автомату яроқу киштору қатл қапида истодагӣ аст. Мо ҳам асири анамо ҳастем. Имрӯз шумо ҳам дар дами анаму заден ва асири анаму систем шидагӣ ҳастед. Ва ҳаму толибам ҳаст, проблема мушкилӣ дорӣ ба Эмомалӣ, мо мардуми Тоҷикистонам анаму мушкилиро дорем. Ва имрӯз шумо ҳам мисли Эмомалӣ баргаштагии инсонҳоро зулм накунед, азият натед. Агар ки ӯ гарчанд аз тарс гирехта бошанд, гарчанд аз тарс ягон гапи хато гуфта бошанд дар Тоҷикистон омада, аммо шумо ӯро дарк кунед. Инсоне ки битарса ҳар кор мекунад. Имрӯз ӯро шумо яъне болои дидои худтон гузорен ҳамин инсонҳоро, инсоное ки имрӯз аз зулми Раҳмонов шиданд, бигем хориҷ шиданд, ва кӯшиш кунен азият натен, кӯшиш кунен дастгирӣ кунен модарора, кӯдакора. Тарсидан ваҳм инсон ҳамеҷиқа ҳар чӣ мешавад. Ва давлаттон обод кунед ва мо и тарафа худмон саришта мекунем. Рӯзе шавад шояд якҷоя саришташ мекунем. Меёрам Яъне як коридор ҳуй кунен, иншолло, ки мо медонем ин тарафа худмо чӣ хел бигирем. Ва албатта, ки гуфтиам гапо, ҷазоҳои инҳо публично мешава. Агар ман президент шам, тамоми ҷазои хиёнаткорҳо публично мешава, судошон пушти дари баста намешава, публично мешава. Тамоми наказание шон публично, яъне дар ҷомеа мешава, ки дунё бубина, як тоҷикистонӣ не, ибрат ба дунё шава, ибрат ба тамоми долбоёб ои дунё шава, ки чӣ хел мо иёра наказать мекунем инора. Ва инсон бидона, ки хиёнат оқибаташ инами аҳвол аст. Саломат, сарбаланд, хонобод бошен. Умедворам, ки бародарои ӯ тарафи мардуми Афғонистонам, яъне тоҷикҳо ва дигар инсонҳо ва имрӯз ҳукуматдоро, ки номи толиб қатъи омадагӣ ҳастанд, ӯ ҳам инсон ҳастанд. Яъне умедвор ҳастам, ин чиза дарк мекунанд ва онҳоро, бигем, азият, бигем, ки шиканҷа накарда, барои ӯ кӯмак мекунанд, то ки дигар будагӣ ҳамон афғоное, ки дар Тоҷикистон ҳастанд, шаҳрвандои Афғонистон, пуст ҳам ба ихтиёри худшон бигарданд, бираванд. Дар иҷа хатари ино бештар аз Афғонистон аст. Эмомалӣ Раҳмон, давомуш бите, то охира биҷиқ газа, ячи мешава. Як рӯз не, як рӯз ку ячи мешава. Ҳамватанои азиз, фикру назари шуморо зери коммент интизор мешавам. Саломат, сарбаланд бошед ва боз як бори дига аз тамоми башарият, аз тамоми инсонҳо узри хидмат мехоҳам, ки мо ҳам асири нами долбоёб зода ҳастем. Мо ҳам наметавонем ватани худмона созем. Асли мушкилоти калонҳо дар дигар ҷо ҳасту, аммо ҳозир вақти гуфтани ӯ чизҳо нест ва рӯзу соаташ мешава, мегем ҳамаи чиза ва программаи дуруст қатӣ ватан месозем. Оянда ҳамкории мо, оянда доду гирифти мо, хариду фурӯши мо бо Афғонистон, умедвор ҳастам, хеле васеъ мешавад, хеле васеъ, ки ҳар як шаҳрванди Афғонистон дар дохили Тоҷикистон мисли хонаи худаш бар ин бе ягон документи, визаву бе ягон мушкилӣ омада, зиндагӣ карда, кор карда, тиҷорат карда метавонад. Ва шаҳрвандои Тоҷикистонам дар Афғонистон ҳамчун бе ягон виза рафта, кор карда, фаъолият карда, тиҷорат карда метавонад. Мо ба ин умед ҳастем, ки оянда байни мо, мардуми Афғонистон ва мардуми Тоҷикистон, яъне бисёр мушкилотҳои нахелее ки ҳаст, албатта, ин чиз бартараф мешавад. Ба умеди, бигем, ғалаба, ба умеди ҳамин ниятҳои нек мо дар ин олам, дунё нафас кашида, мубориза бурда гашта истодем. Худо кунад, ки ба ҳамин мақсадомон расему оянда байни Ӯзбекистону Тоҷикистону Афғонистону Қазоқистону Қирғизистону Туркманистону, бигем, байни ин кишварҳои Азия, Туркия, яъне ки мисли як хонаи худ якдигарда бирем, биёем. Печати граница ву проверка ва киҷомерая декларатсия, ин чизо набояд байни мо мардум боша, барое ки мо аз Туркия сар карда то Афғонистону Эрон табиатмонам як аст, менталитетмонам як аст, зиндагимонам. Фақат гап шояд задани мо фарқ кунад. Авқоту хурду хӯроку, гашту ҷанозаву тӯю расму усму маърака, ҳамаш мо як миллат бар ин ҳастем. Худо кунад, ки рӯзе байни мо тамоми ҳамин мушкилотҳо бардошта шавад, мисли ҳамин Аврупо бар ин ҳамин давлатҳои мо ҳамаш байношон озод, ҳамин хонаи очат ворид омада рафта, ҳамин хонаи очат ворид дар уҷа хоҳи зиндагӣ карда, хоҳи диҷа гаштан. Ҳамин бояд байни якдигаримон ранги хонаи очомон, хонаи акомон, бояд хонаи отомон ҳамин рав биё бояд дошта бошем. Мо ба ана ҳамин умед мубориза мебарем ва умедвор ҳастем, мо ба ҳамин рӯз, ба ҳамин умеду ба ҳамин орзу мақсадумон рӯзе мешава, мерасем. Худо нигаҳбонтон бошад. Зери коммент фикр назартуна интизор мешам. Дигар подписаться дар виҷдон вобаста аст.